Салом алейкум ҳама. Шумо дар телеграм-канал барои баландшавии қад обуна шидин. Барои фаҳмидан полни информация гирифтан дар бораи қад, чӣ қадар баланд кардан дар кора чӣ на саман бери фоида мекунад, чӣ не. Так, кӯтоҳ мекунем, видеоро дароз намекунем. Видео аз чанд қисм мешава. Питания, гормонҳо, машқ, добавки, препаратҳо, чизе ки барои баландшавии қади шумо алоқамандии зичи дорад. Дар бораи ҳар якташ видеои отдельни мешавад, полни пурра фаҳмода мешавад чӣ кор бояд кард, чӣ кор бояд накунӣ, барои чӣ хелияй, чӣ барои хелияй и чӣ эффект метиҳад. Так, кӯтоҳ карда мефаҳмонам, организми одамро соматотропни гормон аста, гормон роста мегӯянд. Ина гормон роста человека. Вақте ки концентратсияи гормон роста баланд мешавад, обычно кӯдакҳои навзода мешавад, за счёт чӣ оё тез афзоиш меёбанд, калон мешаванд. Ана як муҳит, як вақт мешавад ки одам инами факторҳо қатъӣ метавонад выработкаи собствени гормон ростша паст кунад, выработкаи соматотропни гормонша, за счёт чӣ баландшавии қадаш манъ мешавад. Мо дар ҳамин видео барои одамое ки то 26 соланд мехоҳанд қадшона камтар баланд кунанд кӯмак мекунем. Хеле 100% гарантия несте ки шумо ҳамёро бикунед хато медавад, не ки и яке факторҳои важние ки влият мекунад барои баландшавии қад. Якта мерем, кӯтоҳ карда мегӯям чӣ ҳамин чизо влият мекунанд дар баландшавии қад. Баъд видеои оянда отдельно мисол қисми питания мешавад, қисми гормонҳо ва анализҳо, машқ, добавки ва препаратҳо мешавад. Так, кӯтоҳ карда мерем чӣ питания дар выработкаи гормон роста влият мекунад. То есть основное чизе ки дар выработкаи гормон ростаи одам действует мекунад и питание. То есть чизе ки мо истеъмол мекунем, ё гормон роста баланд мекунад, ё гормон роста пахш мекунад, паст мекунад. Барои ҳамин в основном аксарияти одамҳо за счёти питания ки қадшон намедавад. Ози ҳама полуфабрикат шидагаи, ҳама химия шидагаи, ҳама шакар, ширинӣ, фастфуд, хӯрокҳое ки выработкаи гормон ростаи одама, соматотропни гормонша пахш мекунад, за счёти чӣ кӯдакҳо қадошон баланд намешаванд, лишний вес мегиранд, ё ки средний рости одамо паст шидагие. Барои ҳамин питания якум ҷо места. Дар видеои оянда полни подробно гап мезанем чӣ хӯрдан дар кор, чӣ кор кардан дар кора ки ҳамин питания ёрдам кунад концентратсияи гормон рости шумо в крови баланд шавад, за счёти чӣ вероятности давидани қади шумо зиёд мешавад. Масъалаи гормонҳо ва анализҳо, вақте ки шумо кора сар кардем, ҷо ма якчанд направление метиҳем, худтон анализ мерем меспорем дар любой филиал, адистон хун мегиранд 5 минута корай. Гормонҳо нишон медиҳанд ки шумо дар кадом ҳолате организми шумода чанд қадар мисол соматотропни гормон ҳаста, кама ё зиёда, шумо метавонед контрол кунед. Мақсад ҳамира концентратсияша зиёд кунед ки чтобы результатон хуб шавад, бо тезтар шавад. Плюс дар иҷа масъалаи бисёри одамо калтсий истифода мебаранд, калтсий мехӯранд ба умеди баландшавии қад ё ки сахтшавии устуғон. Неки калтсий бе витамин D3 ва магний ҳазм намешавад, то есть усвоид намешавад, мехӯриш мегӯя мера организмат. Барои ҳамин дар дурун направление советҳо мешавад, кадом анализа спордан дар кора, чӣ кор кардан дар кора, чӣ мониторинг кардан дар кора ки аму калтсий хӯрдагии шумо хушрӯ ҳазм шавад и результат диҳад. Бо иҷа масъалаи гормон роста, соматотропни гормонам мешавад. Дар дурун ҳама чиш ҳаст. Масъалаи аспекти машқ, чӣ машқ влият мекунад барои баландшавии гормон роста. То есть кадом намуди машқ, чӣ кор кардан дар кораи медонам ку фитнес машқини қадрат намедавад, барои чӣ ҳамин гапҳо пайдо шудагиянд. Иҷа полни чизе ки ба варзиш, ба спорт машғулай, то есть алоқамандӣ дорад барои баландшавии қад, дар бораи ҳамин гап мезанем. Так, добавка. Пункти 4 дар бораи полни добавкаҳо мешавад. Аптека, спортивни, биологически активни добавки, чизе ки шумода кӯмак мекунад концентратсияи гормон роста баланд мекунад, организмда мисол селексияи ҳамин соматотропни гормона баланд мекунад, бо вероятности баландшавии қади шуморо зиёд мекунад. Дар иҷа дар бораи ҳамаи добавкаҳо отдельно видеои пурра мешавад.
масъалаи препаратҳо як гурӯҳ препаратҳое ҳастанд ки напрямую консентрацияи гормони рӯста баланд мекунанд. Дар бораи ишам видео мешавад, мисол чӣ намуд колай ки ҷо гирифта мешавад, чӣ хел истифода бурда мешавад. Дар бораи препаратҳо ҳам полни гап мезанем. И пункти 5 барои одамое ки тез мехоҳанд результат кунанд барои ҳавоё. Хулоси гап кӯтоҳ карда гирем. Инами 5 чиз основное ки агар ҳамаи шумо ҳамаша иҷро кунед, мисол по отдельности намешавад. Ҳамин ютуб дар бисёри видео ҳама отдельно мекунад. Мисол ёки ягон доруро таъриф мекунанд, ҳисоби ки питания безебаи дору кор намекунад просто. Бисёри анализора мегӯянд не ки 4 таша пропускат мекунанд. Барои ҳамин иёра комбинированно ҳамаша якҷоя кардан дар коре ки эффекти хуб чия и вероятности баландшавии қадди шумо зиёд шавад. Қадда соматотропный гормон рост мекунад. Вақте ки консентрацияи соматотропный гормон баланд шид дар организм, баъди баланд шидани соматотропный гормон ё ду гормони якдигараш дар зич алоқамандия иша инсулиноподобный фактор роста мегӯяд. Вақте ки консентрацияи гормон роста баланд шид, консентрацияи инсулиноподобный фактор рост ҳам баланд мешавад. Бо баландшавии и ҳам ҳамин чизҳо зависид мекунад. То есть ё алоқамандии зич доранд, именно ҳамин инсулиноподобный фактор рост кастеи метавад, и одама калон мекунад. Не ки и чиз мисол то гормон роста баланд накунӣ, и баланд намешавад. Барои ҳамин мо ира дар таги гормон роста навиштем. Хулоси гап, вақте ки мо консентрацияи гормон роста баланд мекунем, консентрацияи инсулиноподобный фактор роста дар организм баланд мешавад, и баландшавии қадди шумо чанд маротиба зиёд мешавад. Вероятности баландшавии қад дар ҳамин видео гуфта мемонам ки баландшавии қад аз сину сол зависид мекунад. Чанд қад ёш бошед ҳам қад тез мешавад, плюс чанд қад рекомендатсияро 100% истифода барен ҳам қад тез мешавад. Баъд як моҳ ду моҳда чӣ накунед, ба умеди як моҳ ду моҳ нашед, мумкина ягон кас шавад. Барои чӣ? Барои ки аввал дар вақте ки шумо ҳамаи ин корро мекунед, организм аз як муҳит ба дигар муҳит переключатсия мекунад. Камтарак вақт дар коре ки адаптировать шавад, баъд буфаҳмад ки мақсади шумо чие, и баъд баландшавии қадди шумо тезтар мешавад. Такиб буд қисми як масъалаи полный информативни видео ки шумо дар телеграм-канал медуроед. Мисол мебинем видеоҳо дар бораи чӣ мешавад. Барои як шиносоӣ буд. Видеои оянда дар бораи ҳар як аспекти ё отдельно мешавад. Ҷудат кунем видеои дигара. Ми 3-4 рӯз пас видеои нав партофтан мегирем.